ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар шаҳри Баҳдад қарор дорем, назди чораҳаи Файзобод. Дар инҷо чораҳаи Файзобод мешавад. Манам хел ба дасти чап мефуроем бозори боло ва аз ин тараф беморхонаи марказӣ ва роҳ ба сӯи бозорчаи Гулистон. Хонаи фурӯши имрӯз замон дӯстони азиз дар мана ҳамин бинои 12 ошонага ҷойгир аст. Дар 8 ошонаш бинои аллакай бардоштагиан. Айни замон корҳои таъмирӣ идома дорад. Бисёр бад гап мезанем. Рафт. Подъезди хона дӯстони азиз дар инҷо ҷои зинапоя, дар инҷо лифт мешавад ва хонаҳои истиқоматӣ. Мана ҳамин хона мебошад дӯстони азиз. худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад аз рӯи ҳуҷҷат бо масоҳати 70 метри квадратӣ дар 8 ошонаи бинои навастройка. Худи бино аз 12 ошона иборат аст. дӯстони азиз метавонед ҳатто ба сехонагам табдил тиҳен. ҳозир ҳамаашро мефаҳмонем. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат шурӯъ мекунем. дар инҷо ҳоҷатхона бо ҳамом, санузел дар инҷо бошад. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, ошхона ва кладовка. ҳоҷатхона бо ҳамон дӯстони азиз. инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст дӯстони азиз, назди маркази шаҳри Ваҳдат, байни чораҳаи Файзобод ва беморхонаи марказӣ. аз ин тараф чораҳаи Файзобод дар назди бино супермаркети ёвар аст дӯстони азиз. ман ҳамин чораҳаи Файзобод мебошад. поёнтар фурем аллакай бозори боло ва аз ин тараф дӯстони азиз беморхонаи марказӣ, коллеҷи тиббӣ ва рост равем аллакай бозорчаи Гулистон мешавад дӯстони азиз. ва ин хел боло равем, ин хелам агар боло равем аллакай ҳайкали модар. мана ҳамин гуна минтақаи хуб аст дӯстони азиз. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. бозорча, мактабҳо, садикҳо, мағозаҳо, бонкҳо ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. чӣ хеле мебинед, бо хишти пухтачиндагиам. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. аллакай тирамоҳда иҷозати таъмири хона метиҳам дӯстони азиз. бинои аллакай бардоштагиан ҳозир корҳои таъмирӣ идома дорад. худо хоҳад тирамоҳи соли 2024 аллакай иҷозати ремонта метиҳам дӯстони азиз. трезаҳоя қатъи дарҳои асосӣ ширкати сохтмонӣ часпонда месупорад. ва ин бошад кладовка. аз рӯи ҳуҷҷат хона духонага мебошад. духонагаи полноценнӣ ман ҳамин ошхонаш, лекин агар зарур бошад дӯстони азиз метавонед ҳар се ҳамин ҳуҷраро ҳуҷраҳои истиқоматӣ кунед. дар инҷо ҳоҷатхона бо ҳамон меистад ва дар ман ҳамин ҷо метавонед ошхона кунед дӯстони азиз. трезаи байни ҳуҷрагӣ мекунед, витишкаи хуб мечаспонед, ҳамин ҷо метавонед ба ошхона табдил тиҳед. ё ин ки ҳамхел духонагаи полноценнӣ монед дӯстони азиз. марҳамат. нархи хона бошад сари 1 метри квадратӣ $400 мебошад, яъне дар умум $28000 мешавад. боз савдо мешавад дӯстони азиз. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шаванд, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.